дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дастури президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои интиқоли 20,000 низомии эҳтиётӣ ба марз бо Афғонистон. тағйироти кадрӣ дар оҷонсии зидди фасод. тағйироти кадрӣ. тоҷикистон бастаи навбатии ваксини AstraZenecaро мегирад. писари бексабур тоҷикистонро дар Олимпиадаи Токио намояндагӣ мекунад. оғози безараргардонии кӯчаю ҷойҳои серодами шаҳри Хуҷанд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Шералӣ Мирзо вазири мудофиаи тоҷикистон супориш доданд ки 20,000 низоми эҳтиётиро ба марз бо Афғонистон сафарбар созад. тибқи иттилои котиботи президенти мамлакат дастуроти роҳбари давлат дар мавриди марз бо Афғонистон дар пайи шунидани гузориши фармондиҳи қӯшунҳои сарҳадӣ Раҷаб Алӣ Раҳмон Алӣ ва вазири корҳои дохилӣ Раҳимзода Рамазон дода шуд. роҳбари давлат ба аъзои шӯрои амнияти тоҷикистон супориш доданд ки барои таъмини амнияти давлату миллат дар минтақаи сарҳади давлати тоҷикистон бо Афғонистон чораҳои мушаххас андешанд. дастур дода шуд ки ҷиҳати ҳифзи сарҳади давлатӣ иқтидори муҳофизати сарҳад пурзӯр карда шуда ба минтақаҳои зарурӣ қувваҳои иловагии низомӣ равона гардад, омадааст дар иттилоия. пешвои муаззами миллат таъкид намуданд ки дар баробари пурзӯр кардани иқтидори ҳимоявии сарҳад ба масъалаи пешгирии қонуншиканӣ дар сарҳади давлатӣ аз ҷумла пешгирии ҷинояткории фаромилӣ, терроризму, экстремизм ва қочоқи маводи мухаддир таваҷҷӯҳи махсус равона гардад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оҷонсии зидди фасод тағйироти кадрӣ амалӣ намуданд. ба иттилои котиботи президенти мамлакат бо чанд фармони роҳбари давлат муовинони директори оҷонсии зидди фасод аз вазифа сабуктӯш ва ба ҷои онҳо кадрҳои дигар таъин карда шуданд. аз ҷумла бо фармони роҳбари давлат Аҳмадзода Музаффар муовини якуми директори оҷонсии мазкур аз вазифа барканор гардид. дар фармоне ки котиботи президент онро нашр намудааст, Аҳмадзода курсии муовини якуми директори оҷонсиро холӣ намуда муовини директори оҷонсии зидди фасод таъин гардид. ҳамзамон бо фармони дигари президенти мамлакат Сафарзода Сӯҳроб низ аз вазифаи муовини директори оҷонсӣ озод карда шуд. ӯ ба курсие такя зад ки Аҳмадзода онро тарк кард. манбаъ меафзояд, президенти мамлакат инчунин Саидшоҳзода Ҷамшед Сафаралиро низ аз вазифаи муовини директор озод кард. сабаби барканории Саидшоҳзода гузаштан ба кори дигар гуфта мешавад. бо фармони президенти мамлакат Талбакзода Сулаймон Талбак муовини директори оҷонсии зидди фасод таъин карда шуд. Гулов Ашрафҷон Ширалиевич ба мақоми сафири фавқулода ва мухтори Тоҷикистон дар Туркия таъин карда шавад. фармон доданд роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. бо фармони дигар Раҷабиён Маҳмадалӣ Давлатшоҳ бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи сафири фавқулодаи Тоҷикистон дар Туркия озод гардид. Ашрафҷон Гулов писари Шералӣ Гул собиқ вазири саноати Тоҷикистон мебошад ки солиёни зиёд дар мақомоти бонкӣ, андоз ва умури хориҷӣ кор кардааст. интизор меравад моҳи августи соли равон бастаи навбатии AstraZeneca ба Тоҷикистон ворид шавад. дар ин бора агентии Ховар бо такя ба маълумоти Наврӯз Ҷаъфаров, сардори раёсати амнияти санитарию эпидемиологӣ хабар дод. ба иттилои манбаъ бастаи навбатӣ бо кӯмаки Созмони ҷаҳонии беҳдошт, хазинаи кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид ва Алянси глобалии ваксина ва иммунизатсия ба Тоҷикистон оварда мешавад. гуфта мешавад, Тоҷикистон ҳоло сай дорад то ҳарчи бештар миқдори ваксини воридотиро афзоиш диҳад. маҳз ба ҳамин хотир ҳоло бо Бонки умумии ҷаҳонӣ оид ба маблағҳои грантӣ шартнома баста шудааст ки маблағи он зиёд аз $8 миллион ташкил медиҳад. илова бар ин бо Бонки Осиёи рушд низ шартнома бо маблағи $25 миллион баста шудааст ва зикр мегардад ки қисми муайяни ин маблағҳо барои хариди ваксин равона мегардад. Сиёвуш Зуҳуров писари раиси хадамоти алоқаи Тоҷикистон Бексабур ба бозиҳои Олимпии Токио 2020 роҳхат гирифт. хабар медиҳад Кумитаи миллии олимпӣ. ба иттилои манбаъ Сиёвуш тавассути радабандии қоравии гурӯҳӣ махсуси Кумитаи байналмилалии олимпӣ оид ба бокс имкони роҳхат гирифтан ба бозиҳои Олимпии Токио 2020-ро дарёфт намуд. ба ҳамин минвол Сиёвуш ҳамакнун намояндаи 11-уми Тоҷикистон дар ин олимпиада хоҳад буд. ин варзишгар ки ҳамагӣ 28 сол дорад, соли гузашта дар мусобиқаи қаҳрамонии бокси Тоҷикистон ҷои аввалро
дар асоси супориши ситодҳои вилоятӣ ва шаҳрӣ оид ба пурзор намудани чораҳои зидди эпидемикӣ барои пешгирии коронавирус дар як қатор кӯчаву хиёбон ва маҳаллаҳои соҳили рости шаҳри Хуҷанд тадбирҳои безараргардонӣ амалӣ карда шуд. тибқи иттилои шаҳрдорӣ корҳои тамизгардонӣ нахуст дар ҷойҳои ҷамъшавии одамон, яъне истгоҳҳои нақлиётӣ, роҳҳои зеризаминӣ, марказҳои савдову бозор, кӯчаву хиёбон, мавзеъҳои фароғатӣ ва ғайраҳо ба роҳ монда шуд. ин тадбирҳо то пурра анҷом ёфтани панҷшавии бемории сироити COVID-19 дар тамоми шаҳр идома меёбанд, таъкид намудааст раиси шаҳри Хуҷанд. шунавандагони гиромӣ, бо умеди тансиятиву хонободии ҳар яке шумо худоҳафизӣ мекунем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.